рушди деҳот дар заминаи такмили инфраструктур таъмин карда шуда барои сокинон зиндагии шоиста фароҳам оварда мешавад. Дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ховалинг бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бинои бозорчаи афсонавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Бинои бозорчаи замонавӣ дар ҷамоати деҳоти ҷонбахти ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми соҳибкори ватанӣ Мирзо Мирзоев сохта шудааст. иншооти мазкур дар масоҳати 0 аз 111 гектар замин бунёд гардида аз 3 бино иборат аст. мувофиқи лоиҳа дар марҳилаи якум бинои аввали бозорчаи нав дар масоҳати 184 метри мураббаъ бунёд гардидааст. иншооти мазкур аз 2 ошона иборат буда бо тарҳи муосир қомат афрохтааст. мо соҳибкорони ватанӣ сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ намуда тасмим гирифтем ки дар ноҳияи Ховалинг деҳаи Шехмезон бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бозорчаи афсонавиро сохта ба истифода диҳем. иборат аст аз 18 мағоза. мақсади бунёди ин иншоотҳо барои муҳайё кардани ҷойҳои корӣ дар ноҳия ва баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ дар ноҳияи Ховалинг мебошад. иттилоъ дода шуд ки баъди сохта ба истифода додани бозорчаи афсонавӣ дар маҷмӯъ 18 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардидаанд. акнун дар чунин шароит сатҳу сифати хизматрасонӣ ба сокинон боз ҳам беҳтару хубтар хоҳад гашт. бозорчаи афсонавӣ бисёрсоҳа буда аз марказҳои зиёди дигари хизматрасонӣ иборат мебошад. соҳибкори ватанӣ нақша дорад ки дар оянда бо мақсади саҳм гузоштан дар корҳои ободонию созандагӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ марказҳои дигари хизматрасониро таъсис диҳад. ҳоло дар шафати бино сохтмони иншооти дуошона идома дошта маркази хизматрасонии дандонпизишкӣ ташкил карда мешавад. ҳамзамон дар қисмати дигар мағоза, сардхона, тарабхона ва дигар марказҳои хизматрасонӣ бунёд карда хоҳанд шуд. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми ҷумҳурӣ корҳои ободонию созандагӣ идома доранд. аз ҷумла дар ҷамоати деҳоти ҷонбахти ноҳияи Ховалинг тибқи нақшаи кории 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони зиёда аз 46 биною иншоотҳои хизматрасонӣ маишӣ рафта истодааст ва то ба имрӯз дар ҷамоати деҳот зиёда аз 26 биною иншоотҳо коргоҳҳои дузандагию бофандагӣ ва дигар коргоҳҳо сохта ба истифода дода шудаанд ва корҳо дар ин самт идома доранд. пас аз пурра сохта ба истифода додани биноҳои нав ва ташкили марказҳои нави хизматрасонӣ қариб дар маҷмӯъ 100 ҷойи кори нав таъсис дода мешавад. маврид ба зикр аст ки дар марказ ва деҳоти ноҳияи Ховалинг бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагию бунёдкорӣ вусъат ёфта иншооти зиёди гуногун таъинот сохта ба истифода дода мешаванд.